салом бинандагони азиз. имрӯз ман маҳина бо дугонаҳоям мушарраф ва меҳрона афсонае тайёр намудем. номи афсонаи имрӯзаи мо пули ҳалол мебошад. буд набуд, як марде буд. мард хеле сарватманд буд. мард як писаре дошт ки бисёр тамбалу нокора буд. вақте ки мард ба синни пирӣ расид, хост ки тамоми молу мулкашро ба бенавоён диҳад. вай занашро ба назди худ ҷеғ зада мегӯяд: ман як писаре дорам, ки аз уҳдаи ягон кор баромадан наметавонад. ман мехоҳам, ки тамоми молу мулкамро ба бенавоён диҳам. занаш ин суханонро шунида хеле ғамгин мешавад ва ба падараш мегӯяд: биё ба вай як имконият медиҳем. вай рафта дар ягон ҷо кор мекунад, пул ба даст меорад. баъд зан хеле ғамгин шуда ба назди писараш меояд, мегӯяд: ин тангаро гирифта то бегоҳӣ ба хона наой. дугонаҷон, ту давоми афсонаро ба бачаҳо нақл мекунӣ? майлаш. баъд вай ба берун баромада, вақте ки бегоҳ мешавад, ба хона медарояд ва ба назди падараш меояду мегӯяд: хеле хаста шудам, арақи ҷабин резонда пул кор кардам, ва ба падараш тангаҳоро медиҳад. падараш пулҳоро бӯй кашида ба оташдон меандозад. баъд писар аз хона баромада ба пеши модараш меравад. модар ин гапҳоро шунида боз ба вай каме танга медиҳад ва мегӯяд, ки боз рафта то бегоҳ наё, аммо ин дафъа каме дертар биё. вай вақте ки бегоҳ мешавад, ба хона меояд. баъд боз ба падараш мегӯяд, ки хеле хаста шудам, меҳнат карда кор кардам. баъд ба падараш тангаҳоро медиҳаду падар боз пулҳоро бӯй кашида ба оташдон меандозад. баъд писар боз аз хона хандонрӯй баромада ба назди модараш меравад. дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачаҳо нақл мекунӣ? майлаш. модар ба писараш мегӯяд: писарам, падарат фиреб намехӯрдааст. рафта дар ягон ҷо кор бикун ва ба хона баргард. писар рафта то нисфи рӯзӣ кор мекунад ва ба хона бармегардад. ба падараш мегӯяд: падарҷон, ман рафта то нисфи рӯзӣ кор кардам, заҳмат кашидам, арақи ҷабин резондам. падар пулҳоро гирифта бӯй карда ба даруни оташдон меандозад. писар хеле ғамгин мешаваду дасташро ба даруни оташдон меандозад. аз даруни оташдон пулҳоро мегирад ва ба падараш мегӯяд: падарҷон, шумо ноҳақ ҳастед. ман рафта то нисфи рӯзӣ кор кардам, заҳмат кашидам, арақи ҷабин резондам, аммо шумо гирифта ба даруни оташдон андохтед. падар ба писар мегӯяд: ана писарҷон, дидӣ, ту рафта заҳмат кашидӣ, арақи ҷабин резондӣ, дилат ба пулҳоят сӯхт. баъд падар молу мулкашро ба писараш мебахшад. хайр, бачаҳои азиз, мо боварӣ дорем, ки афсонаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. бо шабакаи баҳористон буданро фаромӯш насозед, зеро ин шабакаи мову шумост. хайр.